салому дуруд бар якоякатон бинандагон ва шунавандагони азиз. қиссаи беҳтарин аст аз шумо хоҳиш мекунам то охир гӯш кунед. шояд барои баъзеҳо дарси ибра шавад. аз шумо хоҳиш мекунем аввалан ба канали мо обуна шуда моро бо лайк дастгирӣ намоед. дар як деҳае як марди баднавс зиндагӣ мекард. ӯ мехост ки бо зани ҳамсоя зан яъне бевазани ҳамсоя зино кунад, аммо намедонист ки чӣ гуна яъне фурсат намеёфт. рӯзе як фикри шайтонӣ дар сараш омад ва он фикри шайтониро хост анҷом диҳад, яъне хост ба сайру гашт бо ҳамроҳи оилаи худаш яъне зану фарзандонаш барояду зани ҳамсояро бо худашон баранд. ва ҳамин хел ҳам шуд. вақте ки ба сайру гашт ба кӯҳистон рафтанд, зани ҳамсоязанро бо худ гирифтанд. вақте ки ба кӯҳистон расиданд, ин мард ба фарзандонаш гуфт ки рафта дар кӯҳ бозӣ кунед, ман каме истироҳат кунам. фарзандонаш рафтанд ба бозикунӣ ва ба занаш гуфт ки яъне ба ҳамсари худаш гуфт ки рафта аз поён каме гиёҳ биёр барои хӯрок пухтан. ва занаш вақте ки аз чашм нопадид шуд, ин марди баднавс ба бевазани ҳамсоя маблағи пулӣ пешниҳод кард ва гуфт бо ман зино кун. ин зани ҳамсоязан бошад, гуфт ин маблағ кам аст. чун мехост аз зино даст кашад, яъне дурӣ кунад, шояд занаш биёяд. ва ин мардак бошад боз маблағ зиёдтар пешниҳод кард ва он зан бошад боз рад кард, гуфт ин маблағ кам аст. ҳамин гуна ҳар вақте ки зан мегуфт маблағ кам аст, мард зиёдтар мекард. дар ин ҳолат як чӯпоне омад ва он зан аз чӯпон кӯмак хост ва фикри ақидаи бади ин мардро ба чӯпон фаҳмонд. ин чӯпон бошад гуфт: ҳой беақл, чаро ин қадар маблағ сарф мекунӣ? дар поён як зане аз ин хушрӯтар ба гиёҳчинӣ машғул буд. 5 дақиқа қабл ба ман бе пул зино кард. рав, шояд он онҷо бошад, шояд бо то ҳам бе пул зино кунад. ин мард вақте ки меравад мебинад ҳамсари худаш аст, яъне ҳамсари худаш бо чӯпон зино кардааст.